маркази матбуоти вазорати корҳои дохилаи тоҷикистон хабар дод ки рӯзи 18 май бар асари ду садама дар атрофи хуҷанд як велосипедрони 71сола ва як пиёдагарди 56сола ба ҳалокат расиданд. аз ҷумла соати 15:30 ронандаи мошини тамғаи Toyota Prado Саидалиев Манучер Суробович соли таваллудаш 1987 сокини шаҳри Душанбе ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди Ғафуров Хуҷанд дар ҳудуди ҷамоати унчии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бехатарии ҳаракати роҳро таъмин карда натавониста дучархарон Ахмедов Исмоилҷон соли таваллудаш 1950 сокини ҷамоати деҳоти унчиро пахш намудааст. дар натиҷа дучархарони солхӯрда ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар беморхона ба ҳалокат расидааст. мутаассифона баъди 2 соати ин садама соати 17:30 ронандаи Мерседес Спринтер Сангинов Ҳайдарбой Мансурович соли таваллудаш 1990 сокини ҷамоати деҳоти Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар роҳи Душанбеи Хуҷанд Чаноқ дар ҳудуди ҷамоати Қалачаи Калон пиёдагард Раҳимҷонов Фахриддин Абдуғафурович соли таваллудаш 1965 сокини ҷамоати Қалачаи Калонро пахш намудааст. дар натиҷа пиёдагард Раҳимҷонов Фахриддин ҷароҳатҳои вазнини ҷисмонӣ бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидааст. ҳар сол бар асари садамаҳо дар роҳҳои Тоҷикистон то 400 нафар ба ҳалокат расида беш аз 1200 тани дигар маъюб мешаванд. сокини 38солаи ҷамоати Зайнабободи ноҳияи Рӯдакӣ ба он гумон бармешавад ки соли 2020 аз сокини 30солаи шаҳраки Сомониён бо ваъдаи гирифта додан ва ҳуҷҷатгузорӣ кардани 16 сотиқ замин аз ҳудуди ҷамоати Зайнабобод 105 000 сомонӣ гирифта бо ҳар баҳона корро кашоф додааст ва аз ин маблағ амагӣ 34 000-ашро баргардонида 71 000 дигарро ба манфиати шахсӣ сарф намудааст. инчунин сокини 30солаи ҷамоати Шоҳмансури шаҳри Душанбе ба он гумон бармешавад ки моҳи ноябри соли 2020 дар кӯчаи Мастонгулов дар назди бинои рақами 20 бо роҳи фиреб ба боварии сокини 35солаи пойтахт даромада аз ӯ барои тиҷорат $12,000 гирифтааст, вале ин пулро ба манфиати шахсиаш сарф намуда то ҳол барнагардонидааст.